وقتی مکتب میگن در یاد من فقط یه بو میزنه بوی ریمونت 30 سومونی 11 سو فقط همون сума ҷамъ мекардем неки дастии мон чӣ правилна даже партара малиш наштага неки ишмали мо суми даже газетара суми парда суми сумкаи маълима суми авқоти маълима суми хонаи ремонти маълимара ҷамъ мекардем вақте ки бо ҳастаку деражаишон 2 рӯз мондагаку ба деражаира баъд малоим мешаванд ку о бачаҷонои ма духтарҷонои ма баъд охира чӣ мега атласи нав биромадай комбахтои нав корвонда харидан дар кор беғарзи маълимо бо ҳамин ҳамсинфома ман сахт дӯст медорам ҳамин қасар хиёлчон мекунам я ҳамсини доштем дар таво бой буд хеле сумуш фақат ҳар рӯз аксарш буд неки хайк намедонистем сума ага ҷо бигира ҳама хиёл мекарданд дизае неки бо ҳама чӣ кор мекарданд правилна мехӯрданд сумора қатиш бо неки хиёл мекунем фақат бой ҳастае не ҳамсинфи бахилам ҳастае ку фақат худаш тоқа мерава столовидаку мезанам хали пирашкиёра меояд даҳанаш рӯғанӣ ва вақте ки мо рафтанӣ бошем мега эхай ма дамиятона пирашки намехарем итад мехарем